салом духтаросазаи нағзаин саломатиё хуб ай пешапай ҳанифа мо омадем агар бовар мекунен и киртара хушругиша бинен ҳам қабурои фасон овардагиян инами киртара то хидм нақапидим нафаҳмидим ки и бархид нестай ранги королевский бархтай нигоҳ кунен ҳамақа хушруай блеск дора леки материалаш резинкаяй фаҳмидед аз бархид тамоман фарқият надорад я намуд блеск дора я намуд фасонай ина ранги ҳамо 1500 сомояи духтаро я бор биёен дама бисёр видео кардагим неке и копия люкс бовар кунен материалаш королевский бархид барнай ҳеҷ ки намефаҳма нархаш 450 сомона ина марамат бо арзон мешавад расветкоша бинен чихо хушрӯ бисёр мепурсанд киртои вечерни марамат барои ягон ҷо рафтан ина ту ягон ҷо рафтан киртои беҳтарин ин материал навма якум бор навор гирифтестам ҳамин материала чихеле гуфтам аз королевский бархид фарқият надорад духтаро наворда наомадестай лекин ку ай пеш мебинем яки королевский бархидтай хулас ина духтарако биёен ҷои апай ҳанифа мо бозори корвон тарафи тилобозор 8-12 дуюм қатор ба ин 7-8 мешава дуюм қатор марамат рақамошон ҳаст чизе ки нафаҳмидед бинависен дарав доставкатон мекунанд размераш чихеле размераш 46-58 тай диден духтаро ҳамаи размеро ҳастай 450 сомонай бо ягон сум арзон мекунанд духтаро бо хучонкати ҳам суҳбат шавен бинен духтаро иша бинен бо чихе фасонай спорт стил двухнитка аҷоибот фасончай бори новинка нархаш 280 сомонай материалаш я намуд фасонай маҳқултон мешава духтаро бо биён як бор ай пеш биненда гарантия якатеки маҳқултон мешава мана 280 сомонай кори дастӣ дора пеши нигинчадор оз дига цветошам нишон метиҳанд биненда духтарако чихе цветои хушрӯ дора марамат ҳатман ҷои апай ҳанифа мо омада новинкоша хабар бигирен духтаро марамат касе омада наметона бинависен хучон дарав доставкатон мекунанд 280 сомай бо арзон мешава 280 сомонай духтарако бо барои шумо арзон мекунанд рақамошон ҳаст омада наметонед бинависен катишо нарх наво кунен бо арзонтон мекунанд ҳамиқа хушрӯа и пад намезана хушрӯай двухнитка фасонак мана стилни фасон вай надора бе капюшонай хебантикай бинед хе ва якш необычная ина гребунакш аҷоибакай ана баъд бо як двойкаи фасони дигаям оварда апай ҳанифа мо нигоҳ кунен охи расветкош катяй нархаш 220 сомон аҷоиб хушрӯ инак бисёриё мехоҳананам хе двойкачо ози сезони амина омадагай марамат 220 сомонай бамбукай материалаша молоймак шушта мепушен ҳичи намешава королевский бамбук нигоҳ кунен цветоша чихе хушрӯан расветкошам нархошонам нархҳои хуб 220 сомон марамат размеро стандарт ниан то 56 мумкин шава то 56 мешава ина духтарако касе гирифтанияй бинависен доставкатон кунанд ё ки хитон ай пеш биёен тамошо кунен ана духтарако инчунин анаи двойко омадагиай ҳозир чихеле гуфтам инамиреора сезонош омадагиян марҳамат 350 сомон беҳад хушрӯча аз ин расветка аст дигар расветкошам ҳаст метавонен ки интихоб кунен дарав доставкатон бикунанд ина цветош астай моделдош астай чанд намуд модел дора ҳамаш 350 сомони марҳамат духтарако биёен чанд намуд дора унаму нигиндороям ам хелая 350 аваиш 400 сомонай духтаро диден ина намудаш 400 сомонай анау паласатиё 350 сомон уна қисми болодаям диден пушидагиш дига цветошам ҳаста диден ина марҳамат нархошон 350 сомон биёен бо айпеш тамошо кунен бинен маҳқултон меша наворда хушрӯ надида бошед бинависен сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен духтаро и двойкара духтаро бинен чихе хушрӯ халатбрук аҷоиб хушрӯ чандта расветка дора дар ҷои апай ҳанифа мо омадагай нархаш 250 сомон я намуд фасонай ай пеш ина келинчако арусако барои даруни хона мисол беҳтарин вариант дар ҷои апай ҳанифа мо ҳамиё копия люкси 900 сомоҳоя анам турецки 900 сома ҳаст ку дубайскиш ина ҳозир омадай копия люксуш ягон фарқият надорад духтаром қа хушрӯай 250 сомон успед кунен биёен беҳад расветкои хушрӯ овардагиян харидорӣ кунен духтарако омада наметонед бинависен хичон доставкатон мекунанд
ана духтарако ини хеле двойко омадай худичаи фасон дора начосдор аҷоиб хушру чанд та расветка брукушкатия диден чанд та расветкаи фасон нархш 250 сомонай на каседа дар кораи размерошон аями 46 то 56 54 ам қара мешава ина бинависен духтарако дарав доставкатон кунан я бор друнша нишонта начоси друни ира бинен духтаро ҳам қағавсакаям қахушрувай мана диден аҷоиб фасонак гарма как мегиратона 250 сомони ина расветкош духтаро успед кунен биёен айпеш бо бинен каседа дар корай мисол омада наметона бинависан чон дарав доставкатон мекунан ина мучам аста ина мудаш нигоҳ кунам пешакаш маҳкамакай ёям брукокати 250 сомон марамат барои маълумоти бештар бо нависеншуна иқай кирта хушрувай духтаро нигоҳ кунен зимистона вариантҳои зимистона омадай 280 сомон аҷоиб фасон турецкай акция кардагиян инам хай киртои дарози хушруви вязкара 280 сомонӣ кардан марамат биёен бо айпеш бинен иҷадаоз дига намудошам аст инаи сиёҳош бо балшмер кашая 280 сомон размеркатия бинависен суратошам мепартоян мана инамудошам ҳаст мана турецки киртои дарози фасон 280 сомонӣ духтарако нигоҳ кунен ана хеле ангуркош аҷоиб хушру марҳамат ҳичи намешавам қа материал ями ангурка фасонай шута мепӯшен ина 350 сомона 350 сомон озиҷада бо чанд жимпирои хушру ҳастай барои занҳо барои модаро беҳтарин вариантҳо ози якта нишон метия и тарафа нишонтиена па и тарафа нишонтиен ира бинен чиха жимпиракои хушрувай на безрукавкои хушру доранд ай ҳам жимпириш ҳастай ҳам безрукавкош чанд миян 350 сомони инами сиёҳош аҷоибот занҳода модарода мегирен и 380 сомон духтаро беҳтарин туҳфа мешава барои модаротон бовар кунен хуштоманотон модаротон мисол беҳтарин туҳфа инаи вайш ҳастай остиниш калтатарш ҳастай 350 сомон остин дароз 380 сомон бо бинависеншона бо суратошам мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ҳам қажемпир бисёр доранд ҳар яктиша нишон дода намеша леки шумо биёен нағз меша ки ба ҳазур пушида интихоб мекунен баъд инами кардиганоро ҳами қахушру мехаранд духтаро зурайда ҳичи намешава шута мепӯшен чанд та расветкаш омадаи дар ҷои апай ҳанифамо ина нигоҳ кунен калтош 250 сомон ҳамиёра бо дарози ба қад астай 350 сомон чӣ цвете дар кораитона ҳаст духтаро марамат бинависен бо суратошам мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен сиёшам ҳастай диден сиёшам хушрувай кадом намуде дар кора бинависен баъд медонед инаи намуд гилдоро ҳастай ҳози мо даштагиайку апай ҳанифамо 400 сомонӣ кардагианшона ҳамаи цветош ҳаст духтарако мана 400 сомон метавонед бо бинависен суратошам мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед ҳами қарасветкош бисёрая моделаи хушру бисёр доранд марамат биёен айпеш бинен духтаро марҳамат ина баъд барои занҳо инам хеле кардигано омадагиай болопӯшо ҳам қахушрува ина метонен ки пӯшенами ҳозир сезони ҳамияя я дуруст пас хунукӣ ҳам шава и беҳтарин вариант мешаватона марамат занҳои азиз метонен барои худтон барои модаротон харидорӣ кунен нархшон 350 сомон материалаш аҷоибот хушру ина чандта цвет дора мана аҷоиб фасонак мана бренди зафнарай зафнар либосои хушру меброра марамад ина биёен ҳам материалош хушрувай ҳам ҳами стилош фасонакай инчунин духтаро распродажа доранд ҳозир распродажаошонам нишон метем биненда маҳқултон мешава распродажо инай кирто 150 сомон нигоҳ кунен аксияшдагия 150 сомон бисёр айҷада ана баъд бо ҳози 100 сомонаям доранд ма шумода ҳози 100 сомонаҳошонам нишон метем бар ҳазур тамошо карда интихоб кунен мана иноша боша 100 сомон кардам нигоҳ кунен платья туника худи чизе ки мегирен 100 сомон мана инош ҳамаш 100 сомонӣ як бор дигар такрор мекунем ҷои апай ҳанифамо бозори корвонаи тарафи тиллобозор байни 7-ум 8-ум дарвоза мешава дуюм қатор марҳамат биёен айпеш бо тамошо кунен бор бисёр доранд новинкаҳои хушру доранд двойкаҳо доранд кирта болопӯш жимпир ҳамаи чӣ доранд бо нархҳои дастрас